созмонҳои байналмилалии ҳифзи ҳуқуқ даъват доранд ки алайҳи мақомдорони баландпояи тоҷик барои саркӯби эътирозҳо дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон таҳримот ҷорӣ карда шаванд. ҳуқуқшиносон ба силсила маргҳои фаъолони помирӣ дар паси панҷара таваҷҷӯҳ ҷалб мекунанд. После подписания мирного соглашения часть этих полевых командиров интегрировались в властные структуры. Померцы не дали своих не арестовать, не убрать. Аслан Гулобов, фаъоли шаҳрвандии 35 сола аз Бадахшони кӯҳӣ, моҳи июни соли ҷорӣ дар зиндон фавтид. Сабаби марг хунравӣ дар меъда эълон шуд. Гулобов моҳи августи соли 2022 ба ҳабси абад маҳкум гардида буд, бо иттиҳоми даст доштан дар куштори генерали Кумитаи амнияти миллӣ, ки 10 сол қабл содир шуда буд. К сожалению, сегодня на территории Таджикистана общая масса, то есть большинство, кормится только этой пропагандой. Альтернативы другой, информационной, не существует в регионе, в Таджикистане. Связь с регионом, именно Бадахшаном, полностью отрублена. Даже сотовая связь отрублена, не говоря об интернете. Естественно, там не будут идти какие-то фотоотчеты, видеофакты преступления силовиков Таджикистана. моҳи январи соли 2025 дар зиндони Душанбе Кулмамад Паллаеви 50 сола даргузашт. ӯ чанде қабл аз дарди шадид дар меъда ва шикамаш шикоят карда буд. баъд аз ним сол дар зиндон Эроншоҳ Маҳмадраҳимови 39 сола ва Музаффар Давлатмирови 61 сола фавтиданд. ҳамаи онҳо баъд аз амалиёти ниҳодҳои қудратӣ дар Рӯшон ва Хорух боздошт ва зиндонӣ шуда буданд. мо қатъиян маргҳои охир ки 4 фаъоли помирӣ дар зиндон нобаҳангом ҷони худро аз даст доданд маҳкум мекунем, гуфта мешавад дар изҳороти 8 созмони байналмилалӣ. шароити бади нигаҳдорӣ, дастнорасӣ ба кӯмаки тиббӣ ва ҳолатҳои фавт дар зиндонҳо мушкилоти системавӣ дар Тоҷикистон мебошад. Это вот все вранье, что по телевидению скажет, там Таджикистан, там Харок, вот это телевидение скажет, это все вранье. Там пристрелка, они зашли туда в шлаке, там пристреляли вот эти ребята и ушли. ин изҳорот ки рӯзи 4 август нашр шуд аз ҷониби маркази зидди табъизи мемориал дар Брюссел, Цивикус, созмони байналмилалии ҷомеаҳо, созмони байналмилалии оид ба ҳуқуқи инсон, шарикии байналмилалии оид ба ҳуқуқи инсон, лигаи бурундии оид ба ҳуқуқи инсон ИТК, эътилофи ВУКА барои ҳамгироии шаҳрвандӣ ва созмони ҷаҳонӣ бар зидди шиканҷа имзо шудааст. мо идомаи шиканҷаҳои мақсаднок нисбат ба фаъолони помирӣ ки дар боздоштгоҳ қарор доранд маҳкум мекунем. онҳоро маҷбур месозанд ки ба иттиҳомҳои сохташуда иқрор шаванд ё бар зидди ҳамфикрону фаъолоне ки дар хориҷа ҳастанд шаҳодат диҳанд, таъкид карданд ҳомиёни ҳуқуқ. ёдовар мешавем ки таъқиби фаъолони шаҳрвандӣ, мунтақидони режим ва шахсиятҳои динӣ дар Тоҷикистон зиёда аз 30 сол боз амал мекунад. ниҳодҳои қудратӣ бо шиканҷа аз боздоштшудагон иқрори бар дурӯғ ва шаҳодат барои парвандаҳои сохта мегиранд. аммо ҳатто баъд аз содиршавии ҳукм низ аксари маҳкумшудагон зери назорати махсус ва фишори доимии маъмурияти зиндон қарор доранд. албатта агар хадамоти махсус ба идораи иҷрои ҷазо дастур диҳад ки маҳкумшударо то марг бирасонанд, ин барои зиндонбонҳои тоҷик кори душворе нест, бо назардошти ҳолати фоҷиабори муассисаҳои пенитенсиарии кишвар. барои ин кофист ки шароити носозгор бо зиндагӣ эҷод кунанд, аз ҳабси тӯлонӣ дар изолятори намнок набаровардан, пайваста парвандаҳои интизомии наву сохта бор кардан, то он ки шахс ба хусус агар солманду бемор бошад, аз бемориҳо ва фарсудагӣ азият кашида ҷонашро таслим кунад. То, что делается в России, нужно умножить на, может, 7, 10? 3, 4, и то совершают в Таджикистане, в таджикских тюрьмах. И представьте себе, что такого молодого, здорового человека, чтобы уломать его на какие на какие